магазин Econom Market экономик ҳиссаи мо шумо аст. боз болои ин мағоза аз тоҷики худ мо аст. пула бегона накунем. 50% скидка доранд аз 1 феврал то 5 феврал. агар ҳамин куртка 7000 бошад унҷо ба 3500 50% скидка мешавад. мисол ин куртка мисол 7000 8000 гирифтагиам унҷо ба арзон шумо мегиред. бародари азиз, чизе ки 1000 рубле 1000 рубле 500 рубле. ин шахсияте ки ҳамин мағоза чӣ мекунанд, тоҷики худам ҳастанд, инсони хайрхоҳ ҳастанд. бисёр бародарои спецприёмника, бисёр хоҳарои модарои дастгирӣ мекунанд. ҳамроҳи тағо Ёқубҷон, ҳатман рафта аз номи канали фикри шумо салом гӯед. боз барои шумо скидка мешавад дар дигар рӯзоям. боқӣ дар амони Аллоҳ бошед. ҳамеша дастгири ҳамватаною ҳамдиёрою ватани азизамон Тоҷикистон бошем. доргӯи якдигар бошед. ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз. умедворам ки таҳсияту хонобод бошед. ҳамватани азиз, рости ҳамин ҳавоя дидам, хело табам хуш шуд. медонед чи дар ҳамин ҳаёт 4 фасли сол аст: тобистону, тирамоҳу, зимистону, баҳор. барои ҳамин одамизодам ҳар рӯз табаш хуш намешавад. одамизодам ҳаст як чӣ гӯем, ҳолати зимистона дорад, хунук аст. баъзеҳо ҷаҳл мешаванд, мисол мисли барф хунук мешаванд. мисол баъзеҳо мешавад ки як ҳолати хуш доранд. ҳамин одамизодам гуфтаниам ки мисли ҳамин табиат аст. ҳама вақт табаш хуш намешавад. барои ҳавай мо низ одамизод бояд мисли ҳамин табиат бошем. ба ҳар як инсоният, ба ҳар як шахсият ба монанди ҳамон одам рафтор кунем. мақсади гапи ман ки ҳар як инсон кати бояд забони худаша ёбем. набояд даврат қар кунем, ҳамун ҷанг кард, моям дар ҷавоб бо ҳамун ҷанҷол карда бошем. бародарои мо бисёрашон дар муҳоҷират ҳастанд. мехоҳам бо ҳамин мардуми рус ҳам обши язик ёфта бошем. агар мо гӯем ки ин кор маъқул намешавад, ҳамин ягон гап зад, ягон баланд буромад, ин кор маъқул намешавад, вай корам рафтем, ҳамин хел ба мо камтар баланд гап зад, ин корам маъқул намешавад, мо бекор мемонем ва дар зиндагӣ як ҳамон ду намешавад. агар ҳар як шахсият кати забони ҳавае ёфта натонем, бояд ҳама кати обши язик ёбем. мисли ҳамин 4 фасл бояд бошем. бо як зимистона бояд либоси зимистона бояд пӯшем. тоғри баҳор ки шуд бояд як баҳор борин мисол рафтор кунем. либоси камтар гарм, чӣ мегӯянд, тунуктар мепӯшем. тобистон ки шуд бо як либоси мепӯшем ки бо либоси тобистона бошад. термоҳ ки шуд ҳама ҷо золотиста мешавад, ранги тиллоранг мешавад. ха мақсади гапи мана фаҳмидем бародари азиз. бояд ҳар як шахсият, ҳар як инсоният кати ба ҳамун рафтораш, мисол характерам мегӯям, баъзе одамо ҳамун характераша ёбем, ба ҳамун характераш гап занем. мақсади ман ҷанҷол накунем. мақсади ман бо ҳамдигар дӯст бошем, бо ҳамдигар як рафтори хуб инсоният, шахсията мисол личносташа лезид накунем. мақсад личносташа семьяшба нарасем, як оилешба мисол дашном накунем. ҳаракат кунем, бо якдигар дӯст бошем, ҳамдигарфаҳмӣ бошад, ободӣ бошад. ободӣ як ҳамватана дидем хурсанд шавем. дар фикри ободии як ҳамватан, дар фикри ободии ватани азизамон Тоҷикистон бошем. худо кунад ки ҳама муҳоҷиро, ҳама бародарои ғариб тани саат хотили ҷамъ дили беғам кати як сафари хуб дошта бошанд. ҳама ба пеши наздиконашон, падару модар, ҳамсару фарзандо рафта бошем. бо рӯзи нек, бо рӯзи хуш, фақат барои тӯй рафта бошем, равем хурсандӣ кунем. ҳама ҷо муҳоҷират дорад. бародари азиз, дар муҳоҷират худатон эҳтиёт кунед. бисёр вақтои охир бисёр нарушенӣ шуда истодаст дар мобайни навҷавоно. ҷавонои азиз, ҳаракат кунед, кор кунед, ғоратгарӣ накунед, дуздӣ накунед, қонунро риоя кунем. дар ҳама ҷо қонуну қоида агар риоя накунем, бетартибӣ мешавад.
سخن دراز نمیکنیم. وقت از همه چیز قیمت از وقتتون برای چیزای نغز استفاده برید. در همه یوتیوب هم هر خیلی نوارو هست، نواری خوب است، نواری بیجیب است. حرکت کنید، نواری خوب دستگیری کنید، نواری خوب رو تماشا کنید. وقت خودتون رو به هر چی صرف نکنید. بخیر در امانی الله باشید. السلام علیکم.